дар як деҳаи назди марзии ноҳияи ғафуров мақомоти маҳаллии тоҷику қирғиз сари соҳибӣ ба варзишгоҳе вориди баҳс шудаанд. дар ин варзишгоҳ то имсол ҳар баҳор тоҷикону қирғизҳо бозиву мусобиқаҳо мекарданд, вале имсол ба маншаи баҳсу талошҳо табдил ёфт. сокинони деҳаи овчи қалъачаи ноҳияи ғафуров мегӯянд, баҳси варзишгоҳ аз он сар зад ки сарҳадбонҳои қирғиз дар арафаи наврӯз ҷавонони тоҷикро аз ворид шудан ба варзишгоҳи назди марзӣ то муайян шудани хатти марз манъ карданд. эргаш ҷураев, раиси ҷамоати овчи қалъачаи ноҳияи ғафуров, рӯзи 28 март дар суҳбат бо радиои Озодӣ дар ин бора чунин гуфт: аз сабаби он ки ваҳо ҳамун сарҳадот када болотари ҳамун майдончанда дидбонгоҳи ҳамоҳо ҳаст ҷумҳурии Қирғизистон, ҳамшур ҳамун сарҳадот омадан анақа сипоришшудагӣ намондан. ба гуфтаи ӯ ин варзишгоҳи бозро мардуми ҷамоати овчи қалъача ҳудуди 20 сол пеш барои хонандагони як мактаби ин маҳал бунёд карда буданд ва то соли гузашта сарҳадбонҳои қирғиз монеъ намешуданд. вале мақомоти қирғиз ин иддаоро рад мекунанд ва мегӯянд варзишгоҳ дар қаламрави онҳо ҷойгир аст. худойберган Тоҷибоев, раиси ҷамоати қулундии ноҳияи лайлаки Қирғизистон, рӯзи 28 март дар суҳбат бо радиои Озодӣ тасдиқ кард ки раиси ҷамоати ҳамсояи овчи қалъачаи Тоҷикистон аз онҳо бо номаи расмӣ дархост карда буд барои барпо кардани мусобиқа дар варзишгоҳи воқеъ дар минтақаи баҳснок иҷоза бидиҳанд, вале ин дархост аз ҷониби Қирғизистон рад гардид. то соли гузашта ин варзишгоҳи назди марзӣ байни ноҳияҳои ғафуров ва лайлаки Тоҷикистону Қирғизистон сокинони ду ҷонибро барои мусобиқаҳову тамошои он канори ҳам меовард ва боиси гармии муносибатҳо мешуд. моҳи апрели соли гузашта дар ин варзишгоҳи назди марзӣ байни дастаҳои деҳаҳои овчи қалъачаву қулундӣ мусобиқаи футбол доир гардид, аммо имсол варзишгоҳ баста гардида ба маншаи баҳсу талошҳо табдил ёфтааст.